Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Ин барномаи тафсир аст. Сухан дар бораи парвандаҳои махфӣ меравад. Албатта ки дар қонун чунин мафҳум нест, парвандаи махфӣ. Дар қонун, мисол, дар моддаи 361 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятӣ барои фош кардани маълумоти таҳқиқи ибтидоӣ ё тафтишоти пешакӣ ҳаст. Вақте ки мо мегӯем, парванда махфӣ ҳаст, айни ҳол ман суҳбат мекунам бо шумо дар бораи тафтиши пешакӣ, яъне ки парванда дар дасти муфаттиш аст, ҳоло дела ба суд нарафтааст. Дар ҳамон ҳолат, барое ки он чизе ки дар рафти мурофиа, дар рафти ҳамин якум марҳилаи мурофиаи судӣ, тафтишоти пешакӣ анҷом дода мешавад, ин асосӣ аст. Ва аз таҷриба мо медонем, ки дигар на прокурор бо ягон таъсир мерасонад, чунки ҳамин тафтишоти пешакиву назорати прокурорӣ гӯё як зина мебошанд, яъне дигар онҳо ёрӣ мекунанд барои тартиб додани ҳамон парванда. Аз тарафи суд бошад, тағйир додани ҳукмҳо, тағйир додани айбномаҳо ё ки сафед кардани айбдоршавандаҳову судшавандаҳо хеле ва хеле ҳам кам аст, гӯем, умуман мумкин нест. Ва мо медонем таҷрибаи судяи Тоҷикистонро, ки барои сафед кардани шахс бо муттаҳамоти дигару дигар аллакай худи нисбаташ парванда оғоз кардан ва зиндонӣ шудааст. Гап дар бораи тафтишоти пешакӣ меравад. Ва яке аз ҳилаҳое, ки муфаттишони Вазорати корҳои дохилӣ, прокуратура анҷом медиҳанд, ин яке якбора ба ашхосе, ки дар парванда ягон тараф ҳастанд, мисол, шоҳид ҳастанд, эксперт аст, коршинос аст, ҷабрдида аст, дигару дигар, онҳоро маҷбур мекунанд, ки шумо огоҳиномаро имзо кунед ва мутобиқи ҳамин огоҳинома шумо умуман дар бораи парванда ягон сухан ҳам бояд нагӯед, ягон сухан нагӯед, ки шуморо кӣ даъват мекунад, барои чӣ даъват мекунад, нисбати кӣ парванда оғоз карда шудааст, дар ин парванда шумо ба сифати кӣ рафта истодаед, шоҳиде, ҷабрдиде, дигару дигар. Нагӯед дар бораи оне, ки мо шуморо кай даъват кардем, чӣ пурсидем, чӣ муттаҳамот нисбати айбдоршаванда ҳаст, дар бораи номи айбдоршаванда гап занед. Умуман дар бораи ҳамин парванда сухан нагӯед, на ба худатон, на ба наздиконатон, на ба ягон каси бегунаҳ. Чунон махфӣ мекунанд, ки дигар як роҳи васеъ барои манипулятсия, барои як бофтани парванда, кашонидану овардани далелҳои осмониву аз таги замин, аз пушти кӯҳи Қоф пайдо мекунанд ва парвандаро мустаҳкам мекунанд. Прокурор бо имзои худ ӯро тасдиқ мекунад ва барои судёи бечораи мо фақат як интихоб кардани як ҷазо мемонад, тамом. Ягон тафтишоти пешакӣ дар судҳои Тоҷикистон намеравад. Тафтишоти пешакие, ки муфаттишон махфӣ меноманд, яке аз муҳимтарин марҳилаҳо аст. Ва ин чӣ ҳаст, то кадом дараҷа ҳамин амали онҳо қонунӣ аст, чӣ бояд кард дар ҳамин маврид, чӣ хел метавонед шумо ҳуқуқҳои худро оиди озодии баён, оиди гирифтани маълумот ҳимоя кунед, дар ин барнома ба шумо хоҳам гуфт. Инак, дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, чунин мафҳум, парвандаи махфӣ, дар ягон муқаррароти қонун нест. Яъне ки он чизе ки муфаттишон мегӯянд ё ки прокуророн мегӯянд, судиҳо мегӯянд, ин чизе бофта аст, дурӯғ аст, аз пеши худ баровардааст. Чӣ хеле ки дар ёд доред, як вақтҳо дар бораи мафҳумҳои мафҳуми зиндониёни сиёсӣ Зариф Ализода гуфта буд, ки дар Тоҷикистон маҳбусони сиёсӣ вуҷуд надоранд, фақат ба як асос, ки чунин мафҳум нест. Яъне ки дар Тоҷикистон ба ҳамон мантиқи Зариф Ализода агар рафтор кунем, фикрронӣ кунем, дар Тоҷикистон набояд парвандаҳо махфӣ бошанд, чунки чунин мафҳум вуҷуд надорад. Дар парванда фақат дар қонун, чӣ дар Кодекси мурофиавии ҷиноятӣ, чӣ дар Кодекси ҷиноятӣ, фақат дар бораи беиҷозати шахсе, ки баррасии парванда дар дасти ӯ аст, фош кардани таҳсилоти таҳқиқи ибтидоӣ ё тафтишоти пешакӣ сухан меронад. Тамом. Нагуфтааст, ки пурра тамоми парвандаи шумо умуман гап назанед, нисбати кӣ парванда аст, нисбати чӣ парванда аст, дар бораи чӣ сухан меравад, киро пурсиданд, киро напурсиданд, ному насабу шоҳидону ҳодисаҳое, ки таҳқиқ карда мешаванд, дар бораи ин умуман оварда нашудааст. Чӣ хеле ки гуфтам, моддаи 361 Кодекси ҷиноятӣ барои фош кардани маълумоти таҳқиқи ибтидоӣ ё тафтишоти пешакӣ ҷавобгарии ҷиноятиро аз ҷарима то маҳбас шудан таъин кардааст. Ҷарима ба андозаи аз 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. Он шахсе, ки агар ҳамон таҳсилоти таҳқиқи ибтидоӣ ё ки тафтишоти пешакиро бе иҷозати шахсе, ки ӯро огоҳ кардааст, фош кардааст. Ана акнун мебинем, дӯстони азиз, ба назар мекунем ба Кодекси мурофиавии ҷиноятӣ. Кодекси мурофиавии ҷиноятӣ дар бораи мурофиаи, дар бораи ҳамин мурофиаи пинҳонӣ, мурофиаи махфӣ ё ин ки фош накардани таҳсилоти таҳқиқи ибтидоӣ ё ин ки тафтишоти пешакӣ чӣ мегӯяд? Якум ин аст, ки яке аз принсипҳои асосии мурофиаи ҷиноятӣ ин ошкоро будани муҳокимаи судӣ аст. Парванда бояд ҳамеша ошкоро бошад. Бояд мақомоти қудратии Тоҷикистон, ки аз ҳисоби мардум зиндагиашон пеш меравад, ки аз ҳисоби мардум маблағгузорӣ карда мешаванд, дар фаъолияти худ бояд чанде ки имкон ҳаст шаффоф бошад. Мардум бояд донад, ки он ашхосе, ки гӯё онҳоро ҳимоят мекунад, ба чӣ кору бор машғул ҳастанд. Як шаффофият бояд бошад. Ва дар моддаи 26-и Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ оварда шудааст, ки дар мурофиаи судии ҷиноятӣ прокурор, муфаттиш, таҳқиқбаранда салоҳияти худро тибқи талаботи кодекси мазкур ва қатъи назар аз ҳар гуна мақомот ва шахси мансабдор анҷом медиҳанд. Яъне ки прокурору муфаттиш, таҳқиқбаранда бояд фақат тибқи Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ амал кунанд, ягон тибқи қонуну қоидаи дигар не. Ва иҷрои талаби прокурор, муфаттиш, таҳқиқбаранда, ки мутобиқи ана ҳамин кодекс, яъне ки Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ, ба тамоми ташкилот, шахсони ҳуқуқӣ ё ин ки шахси оддӣ пешниҳод карда шудааст, шаҳрвандон, ҳатмӣ бояд бошад. Муфаттише, ки парвандаро мебарад, боз дар болои худ сардор дорад. Ин сардор низ метавонад, ки ягон қарор барорад, як тағйирот кунад дар рафти мурофиаи парванда, дахолат кунад, муфаттишро алиш кунад ё ин ки ҳатман, ё ин ки метавонад парвандаро гирифта, худи ӯ пешбурд кунад. Ягона чизе, ки наздиктар ба махфӣ кардани мурофиаи судӣ, мурофиаи тафтишоти пешакӣ дар Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ оварда шудааст, ин моддаи 172 ҳаст. Қисми ҳаштумаш мегӯяд, ки ҳангоми мавҷуд будани асос барои эҳтимоли он, ки таъмини амнияти ҷабрдида, намояндаи ӯ, шоҳид ва аъзои оилаи онҳо зарур аст, муфаттиш ҳуқуқ дорад дар протоколи амали тафтишӣ, ки дар он ҷабрдида, намояндаи ӯ ва ё шоҳид иштирок дорад, маълумотро дар бораи шахсияти онҳо зикр накунад. Яъне дар ин ҷо мақсади, гӯё мақсади асосии мақомоти қудратӣ, муфаттишон ошкоро нишон дода мешавад. Яъне мақсади қонунияшонро ман дар назар дорам: ҳифзи ҳаёт, ҳифзи саломатии ашхосе, ки мумкин аст, ки нисбаташон таъсир расонида шавад аз тарафи худи ҷабрдида, аз тарафи худи судшаванда, гумонбаршуда, боздоштшуда ё ки хештабори онҳо барои даст кашидан аз нишондодҳояшон ё ки барои несту нобуд кардани далелҳои исботкунандаи гуноҳи шахси боздоштшуда. Барои ҳамин муфаттишон ё маълумот дар бораи ашхоси ҷабрдидаву шоҳидро бояд пинҳон кунанд, ё ин ки иҷозат надиҳанд, ки маълумот пурра ба ҷомеа фош шавад. Албатта ки қонун дар бораи пурраву пурра умуман гап назадан дар бораи маълумот, дар бораи парванда гап намезанад. Қонун фақат дар бораи он қисми маълумоте сухан меронад, ки фош шудани он дар як муддати муайян ҳамон ҳам метавонад таъсир расонад ба тафтиши дурусти парванда. Чӣ гуна гуфтам таъсир мерасонад? Яъне ки мумкин аст, ки номи шоҳид фош шавад ва ин шоҳид нобуд карда шавад, шоҳид ба шоҳид таъсир расонида шавад, ки ӯ аз нишондоди кашида навиштаи пешинааш даст кашад, ё ин ки нишондодашро дигар кунад, ё ин ки дар бораи дар куҷо нигоҳ доштани далелҳои шаръӣ маълумот пайдо шуда, он далелҳо аз он ҷо гирифта шаванд, ягон далел несту нобуд карда шавад, дигару дигар. Фақат қонун барои ҳамин гуфтааст. Қонун нагуфтааст, ки парванда ба пуррагӣ бояд махфӣ карда шавад, дар бораи он касе маълумот ҳам пайдо накунад. Ва моддаи 177 дар бораи норавоии фош кардани маълумоти тафтиши пешакӣ мегӯяд. Дар қисми якум оварда шудааст, ки маълумоти тафтиши пешакиро танҳо бо иҷозати шахси пешбарандаи таъқиби ҷиноятӣ ва ба андозае, ки ӯ имконпазир медонад, фош кардан мумкин аст. Яъне ки дар ин ҷо салоҳият ба худи муфаттиш аст ва то кадом дараҷа, ба кадом дараҷа ӯ назорат мекунад, ба кадом дараҷа ба ӯ ин ҳамон андозаи маълумотро зарурӣ мешуморад, хеле ҳам зери суол аст. Чунки ҳарчанде ки андоза зиёд бошад, барои онҳо хеле ҳам муҳим аст, то ин ки таъсири ҷамъиятӣ нашавад, то ин ки як вокунишҳо аз тарафи ҷамъият вобаста ба ғайриқонунӣ ҳабс кардану ғайриқонунӣ пешниҳоди даъвои ҷиноятӣ накардани ягон ашхос. Мо мебинем, ки парвандаҳои пурсаду садои рӯзҳои охирин, моҳҳои охирин, солҳои охирин, чӣ қадар рӯзноманигор, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ашхосе, ки дар Бадахшони кӯҳӣ фақат барои эътироз нисбати амалҳои мақомоти қудратӣ, нисбати куштору муносибатҳои бераҳмонаи онҳо баромаданд, парвандаҳои ҳамаи онҳо махфӣ карда шуд. Дар бораи онҳо сухан рондан мумкин набуд, дар бораи онҳо ҳатто савол ҳам додан мумкин набуд ба ягон кас, чунки касе ки савол медод, мегуфтанд, ки ту ба фармони кадом ташкилоти экстремистӣ, террористие, ки аз Мирих омадааст ва мехоҳад, ки Тоҷикистонро забт кунад, фаъолият мебарӣ. Он касро низ метавонистанд парванда оғоз кунанд. Яъне агар муфаттишон аз рӯи қонуну қоида кор мекарданд, фақат маълумоти зарурие, ки метавонист, ки ба парванда таъсир расонад, онро фош намекарданд, вале ҷузъиёти парванда, барои чӣ айбдор карда шуданд, кай айбдор карда шуданд, бо кадом моддаҳо айбдор карда, ҳатто ҳаминро ҳам онҳо махфӣ медоранд, ки ашхос ба кадом моддаҳо айбдор карда шудааст. Шахсро бо моддаи 307 барои даъватҳои оммавӣ бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионӣ гунаҳгор мекунанд. Яке аз мисоли оддӣ: рӯзи 15-ум зодрӯзи Чоршанбе Чоршанбеев буд. Ӯро низ бо ҳамин муттаҳамот айбдор карданд, зиндонӣ карданд, вале то ҳол мо ҷузъиётро намедонем, ки дар куҷо, кай ӯ даъват кардааст ва маҳз дар кадом суханонаш гуфтааст, ки мо бояд сохти конститутсиониро тағйир диҳем ва ҳамин сохти конститутсиониро бо роҳи интихобот не, фақат бо роҳи зӯроварӣ, яъне ки задан, куштан, истифодаи силоҳ, танку, пушкаву яроқу ҳавопаймо бояд мо сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистонро тағйир диҳем. Ин яке аз ҳамон сабабҳое ҳаст, ки парвандаҳо махфӣ карда мешинанд. Ва бинед, дӯстон, механизми махфӣ кардани парвандаҳои тафтишоти пешакӣ ҳозир ман ба шумо гап мезанам ва роҳҳои онҳоро, имкониятҳое, ки шумо метавонед, ки онҳоро зери баҳс баред. Тафтишоти пешакӣ бо қарори муфаттиш ё ин ки бо қарори сардори воҳиди тафтишоти пешакӣ, сардори ҳамон шӯъбаи тафтишотӣ, ҳамон шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ, бо қарори он кас метавонад, ки қисми он, ҳамон ҷузъиёти ҳамон парванда махфӣ карда шавад ё ин ки як маълумотҳо ҷудо карда шуда, ҳамин маълумотҳо ҳамчун маълумотҳои зарурӣ, ки фош кардани онҳо ба парванда зарар мерасонанд, эътироф карда шуда. Қарор бояд барорад ва дар асоси ҳамин қарор нисбати шумо мумкин аст, ки огоҳинома татбиқ карда шавад ва ба шумо огоҳинома муфаттиш пешниҳод мекунад, ки огоҳиномаро имзо кунед, ман шуморо огоҳ мекунам. Шумо ҳатман бояд савол диҳед ба муфаттиш, ки ҳамин огоҳинома дар асоси чӣ баромадааст, огоҳиномаро кӣ қабул кардааст. Огоҳиномаро қабул карда бошед, ман розӣ нестам, ман мехоҳам, ки бо аз болои ана ҳамин қарор, ки парвандаро гӯё махфӣ кардааст ё ки пурра парвандаро махфӣ кардааст, ё ки қисми парвандаро махфӣ кардааст, ман мехоҳам, ки шикоят кунам. Барои ин ба ман нусхаи он дар кор аст ё ин ки асли он, нусхаи бо печату муҳри кабуту сурхаш дошта, бо навиштаҷоте, ки нусха ба аслаш баробар аст, ё ин ки копия ба ман дар кор аст, чунки ман ба прокуратура ё ин ки ба суд шикоят мекунам аз бораи норавоии чунин қарор, чунки мисол мана ин маълумот ягон зарар барои тафтишоти пешакӣ надорад, мана ин маълумот ягон зарар надорад, таъсир намерасонад, дигару дигар. Ҳоло ҳамин услуби пешбурди парвандаҳои ҷиноятӣ яке аз маъмултарин ҳам шудааст. Тамоми парвандаҳо, метавонем гуфт, ки тамоми парвандаҳои ҷиноятӣ мана ҳамин хел ба тарзи пинҳониву махфӣ гузаронида мешаванд ва фақат ашхос, ҷомеа аз расонаву борҳои ҳар гуна метавонад, ки баъд аз ҳукм баровардан огоҳ шавем, ки мисол моҳи июни соли гузашта фалон одам фалон ҷиноятро содир кардааст ва дирӯз пеш, 2 рӯз пеш ё ки ҳамин рӯз соати 3 ин шахсро ба муддати 15 сол маҳбасӣ карданд. Дар ҷомеае, ки худро демократӣ меномад, дар ҷомеае, ки мегӯяд, ки ба пеш озодӣ дар мо ҳаст, озодии гирифтани маълумот, озодии баён ҳаст, ин аломати баръаксро нишон медиҳад. Аломати онро нишон медиҳад, ки на ягон озодии баён ҳаст, на озодии гирифтани маълумот ҳаст, дигару дигар. Ҳамин тариқ, дӯстони гиромӣ, вақте ки шуморо муфаттиш барои огоҳ кардан, ки ҷузъиёти парвандаро шумо бояд фош накунед, огоҳинома пешниҳод мекунад, якум чизе, ки шумо бояд пурсед, шумо гӯед, ки кадом маълумот, муфассал, кадом маълумотро ман бояд фош накунам, чӣ маълумотро, ки мисол наздикам боздошт шудааст, инро маълумот накунам, ё ин ки ба кадом моддаҳо боздошт шуданд, инро маълумот накунам, кай маро даъват кардед барои пурсиш, инро ин маълумотро ман фош накунам, ё ин ки нагӯям, ки ба кадом моддаҳо муттаҳамот шуду ба кадом сана айб нисбати ӯ эълон карда шуд, инро ин маълумотро ман фош накунам, ё ин ки номи шоҳидонро, суроғаи шоҳидонро, сурати шоҳидонро паҳн накунам, кадомашро? Оё ҳамин маълумоте, ки шумо мегӯед, ки фош кардани ӯ ғайриимкон аст, фош кардани ӯ ғайриқонунӣ аст, ягон таъсир ба пешбурди парвандаи шумо мерасонад ё ин ки не? Агар бинед, ки дар ҳақиқат дар он ҷо номи шоҳидон ҳаст, номи ҷабрдида ҳаст, ки метавонанд ба ӯ таъсир расонанд ягон ашхос, агар ӯ расонавӣ карда шавад, суроғаи онҳо ҳаст, албатта, ин маълумотро набояд шумо паҳн кунед. Вале маълумот дар бораи ки кай дастгир карда шуд, дар куҷо нигоҳ дошта мешавад, вазъи саломатиаш чӣ хел аст, бо кадом модда ӯро айбдор карданд, адвокат дорад ё ин ки надорад, номи адвокаташ, телефони адвокаташ, вазъи саломатиаш, дигар дигар маълумотҳои умумӣ шумо метавонед ба расонаҳо паҳн кунед, ҷомеа донад. Ҳатман бояд инро мардум донад, чунки мардум бояд дар бораи фаъолияти мақомоти қудратӣ маълумот дошта бошад ва шаффофият бояд бошад дар корхонаи, дар корҳои ин муассисаҳои давлатӣ. Дӯстони гиромӣ, ин буд тафсири мафҳуми парвандаҳои махфӣ. Хулоси гап карда гӯем, чунин мафҳум дар қонунгузорӣ вуҷуд надорад, танҳо вуҷуд дорад норавоии фош кардани таҳсилоти тафтишоти пешакӣ ё таҳқиқи ибтидоӣ. Мо хай дар ин ҷо дар бораи тафтишоти пешакӣ сухан мекунем. Фақат норавоии фош кардани маълумот бе ризоии муфаттиш, шахсе, ки парвандаро мебарад. Ҷузъиёти парванда набояд фош карда шавад. Албатта ки на ҳама ҷузъиёти парванда. Қонунгузорӣ дар бораи он мегӯяд, ки ҷузъиёти парвандае, ки метавонад ба пешбурди он, барои таҳқиқи пешакӣ, барои баррасӣ кардани он дар суд таъсири манфӣ расонад. Яъне агар фош кунед, мумкин аст, ки фишор ба шоҳид биёранд, мумкин аст, ки шоҳид даст кашад аз нишон додааст, мумкин аст, ки шоҳид аз тарс гурезаду нобуд шавад ё ин ки ҳамон далелҳои шаъӣ нобуд шаванд, ҷои ҳодиса тағйир дода шавад, изҳо пок карда шаванд ва дигари дигар. Лекин ҳатман вақте ки шуморо огоҳ мекунанд, шумо бояд пурсед, ки кадом ҷузъиётро ман бояд фош накунам, кадом ҷузъиётро ман бояд фош накунам. Дар он ҷо дар бораи шахси боздоштшуда, санаи боздошт шудани ӯ, нигоҳ доштани ӯ дар куҷо, вазъи саломатии ӯ, доштани адвокат ё ки надоштани ӯ, бо кадом моддаҳо ӯ айбдор карда мешавад, ин набояд махфӣ бошад. Ҳаминро шумо бояд донед, дӯстони азиз. Ҳифзи ҳуқуқи худро мустаҳкам кунед, барое ки шахсе, ки ҳуқуқашро намедонад, бесавод аст, метарсад, ӯро бениҳоят осон аст идора кардан ва ба ҳамин роҳ шумо аз манфиатҳои худро аз даст медиҳед. Яъне ки ҳангоме огоҳ мешавед, ки наздики шумо ё ки дӯсти шумо аллакай як сол шудааст, ки дар зиндон аст.